салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони ҳам дар Тоҷикистон буда, ҳам берун аз он. Фаридун Воидов ки яке аз блогерони шинохта дар мавзӯи кор дар Корея ва як хеле канали шинохта ҳам дорам бо номи tojdor.com. хай Фаридун ҷон, ташаккур барои он ки розӣ шудед. Биёед суҳбат кунем аз он ки шумо ҳамин ангезаи ё масалан чӣ сабаб шуд ки шумо ҳамин хеле як канал кушоиду ва махсус дар ҳамин мавзӯи кор дар Корея барои ҳам барои тоҷикистониҳо чун ба забони тоҷикӣ аст ҳам хеле маълумотҳо диёд, чунки вақти зиёд талаб мекунад, нерӯи зиёд талаб мекунад. Шумо инҷа ҳар рӯз масалан аз ҳамин кор ҳастед. ҳамин дӯстои ҷумла дар бораи пайдоиши ҳамин канал гап мезанем. саломат бошед. пеш аз ҳама раҳмат ки қадр карда видеои моеро хостед ки як мавзӯи хурдакак созед барои мардуми тоҷик. рости гап сабаби аввалини оне ки мо кӯшиш кардем тавассути видеороликҳои худамон як дар бораи кор дар Корея маълумоти солҳои 2017 буд. ҳамон вақто аллакай дар Русия аллакай кор ва маош поён рафта истода буд ва шояд аз ҷиҳати қурби доллар баланд шуд, доллар қимат шуду. масалан пеш мардуме ки одамое ки дар Русия дар як моҳ $1000 кор мекарданд, ҳозир $350-400 шуд харид. баъд мо хостем ки вақте ки Корея омадам, ман хусусан соли 2016 дидам ки дар ҳақиқат меҳнати инсон қадр карда мешавад. вақте ки ту кор меравӣ, баъд аз кор вақте нагузашта пулата ва дастат метиҳад. байни 10 минут ба 15 бе ягон фиреб, бе ягон иллаю найранг, бе ягон хостем ки як видео кунем ва самъи мардуме ки ҳоло дар бораи Корея ягон маълумот надоранд расонем. ва ҳамин хел видеоҳо сар шуд. рости гап як видео, ду видео ҳамин хел рафтан. ҳозир масалан чӣ хел медонем шумо хай мақсадаш танҳо аз нигоҳи чӣ агар инсоният гирем кӯмак ба ҳамватанон. албатта. лекин масалан хай медонем ки бисёриҳо дар канали ютуб вақте дар шабакаи ютуб канал мекушоянд, хай мақсадашон масалан ҷамъ овардани тамошобин ва аз он ҷиҳат пул кор кардан аст. ҳамин фикрам дар шумо пайдо шуд ба дар ё ки фикри аз ютуб кор кардан ё пул ба даст овардан рости гап аввало набуд. вақте ки қадамҳои аввалӣ кардем ин чиз набуд, чунки рости гап мо аз саҳар соати 6:30 аз хоб мехезем то бегон корда ягон хел ин хел фикрон набуд ва ҳамон вақто ҳоли блогерӣ инқадар машҳур набуд. соли 2017 буданд тоҷикое ки блогерӣ мекарданд, ну кам буданд. баъд вақте ки рости гап ман сабаби видео карданам, яке аз сабабҳои видео барои чӣ видео карданам гап занам. рости гап аввалин маротиба вақте ки ман видео партофтам, як видео, ду видео партофтам ки худи ҳамин тоҷико ҳамватанои худамон ки дар ҳамин Корея кор мекунанд аллакай таҳдидҳое сар карданд. мана файрод карданд, гуфтанд ту видео накун, ту ба мардум нафаҳмон, нарасон ки дар Корея ҳамин хел кор ҳаст ва истилоҳ палёни накун. ту нони одаморо нимта мекунӣ. ҳатто даст ба гиребонам шудам. як нафар ҳастам ки баъд рости гап ҳамин характери чӣ хеле дорам ки ҳамин рости гап ҳар як гапе ки ҳамин дар бораи ҳамин видео накун мешунидам ва видео партофтан мегирифтам. барқасди ҳамин хел одамо барои чӣ ки ман якташро гуфтам ки якташ гуфт ки барои чӣ видео накун, гуфт. ман гуфтам барои чӣ? ту барои ман фаҳмон ки ҳамин видеои ман ба ягон нафар ё ба ту ягон хел зарар расон. ту ман гап зан, ман видео намекунам, лекин просто видео накун, ин хел гап нест. барои ҳаваи ман ҳамин пайдарпай видео партофтан гирифтам. хуб Фаридун ҷон, ҳозир масалан мавзӯи асосие ки
дар ҳамин мавзӯи кор ҳаст. Ин фарқи кори Корея аз Русия аст. Шумо масалан се ҷумла гуфта метавонед ки ҳамин кор дар Корея аз Россия чӣ бартарӣ дорад ё шояд бадтарӣ дорад. беҳтар аст ё бадтар аст? маблағи корӣ сари вақт дода мешавад. худатонам хай шоҳид. Дар Русия хай мисол ҳамин занг мезанам, 2 моҳ ойли гирифтагӣ нестанд, 3 моҳ ойли гирифтагӣ нестанд, ё ки мисол 1 моҳ кор мекунанд, абём кор мекунанд, 3-4 моҳи дига бекор хоб меранд. ҳозир ҳамин хеле бисёр маълумотое ки ман намедонам дақиқ ҳаст ё нест, ҳамон подписчикое ки мо занг мезананд ҳамин хел. Якум. Дуюмаш ин ки дар Русия чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, мо мигрантҳои ҳамин Осиёи Миёна қадр надорем. Сабабош бисёру, фарқияташ ҳамин ки мо қадр надорем. Дар Корея аз ман намедонам аз ҳисоби менталитети ҳамин мардуми Корея бошад ё ки чӣ хеле ки шумо медонед полиси инҷа бисёр сахтгир ки аст, мардуми Корея аз полис метарсад, аз ҳамин ҳисоб бошад, ман намедонам. мо коргарое ки аз дигар мо мигрантҳои муҳоҷирои меҳнатия бисёр аз дигар ҳукумат мекунанд, то соати ақаллан ҳатто то соати 5 кор бошад, аз 5 соат намегузаранд. кӯшиш мекунанд тезтар ҷавоб диҳанд ки аз 5 натиҳадагар вай наметавонад яъне ки система инҷо система ва ҳамон кодекси меҳнат дар дараҷаи олӣ риоя карда мешавад. хай ҳамеша оз вақти суҳбати мо тамом шуд. ҳама як саат мешавад. хай вақте масалан чизи будаги мо мегӯем хай дар инҷо кор беҳтар аст, ҳама саволаш ин аст ки чӣ хел рава ва садҳо нафар шояд дар канали шумо ҳам савол метавонанд ба шумо ҳам дар интибор мешавад ки чӣ хел бояд ба Корея рава. ҳамин ду се намуди осонаш гӯед ки чӣ хел биё. ташаккури зиёд Фаридунҷон. хуб шумо ҳам пайваста бо ҳамин мавзӯъ кор мекунед. шояд бохабар бошед ки дирӯз вазири меҳнат ва муҳоҷирату шуғли аҳолӣ дар Тоҷикистон нав таъин гардид ва аввалин коре ки кард Гулрӯ Ҷабборзода бо сафири Корея дар Тоҷикистон суҳбат кард. Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон суҳбат кард ва маълум аст ки мавзӯи асосишан барои шаҳрвандони Тоҷикистон шароити корро дар Корея чӣ карда осонтар кардааст. шумо дар ин мавзӯъ шояд ягон маълумот доред, чӣ андеша доред ки шояд ягон биёрад? Мин рӯз вазири муҳоҷират бо сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон музокира дорад дар бораи ҳамин кор дар Корея. ҳамин хел музокираҳо ростигар ман таи 2 ё 3 сол мешунавам ки музокираҳо ҳаст, аммо натиҷа нест ва албатта беҳтару хубтар мешавад ки ҳамин музокира ба нафъи Тоҷикистон ба анҷом расад, чунки чӣ хеле ки мо медонем Кореяи Ҷанубӣ бо ҳамсоя кишвари мо бо Ӯзбекистон ана ҳамин хел муносибати доду гирифти қувваи корӣ дорад ва ин сабаби пешравии кишвари мо. ҳама медонанд ки ман дар бораи пулаш суҳбат накардем, фақат гуфтем ки пулаш беҳтартар аст. ҳама медонанд ки инҷа масалан пулои ҳангуфт кор кардан мумкин ва ба ҳамин хотир бо ҳар харҷе ки аст виза гирифта меояд. шумо дар бораи ҳамин кор кардан суҳбат кунед ки то чӣ андоза онҳо ба ҳамин овозаю ба ҳамин гапҳо то чӣ бовар кунанд мешаванд. Дар Корея системаи кор ёфтан ин системаи арбайт мегӯянд, ба қавли худо марди корбозор. дар марди корбозор дар ҳамон арбайт ҳар рӯз кор наметиҳад ҳамон кореец, ҳамон раиси ҳамонҷа. барои ҳамин рӯзҳои шанбе якшанбе кор нест дар аксар ҷо.
ҳамин чиза ба назар гирам ва як хоҳиши бародаронаи мо ҳамин ки пули калона ба назар гирифта ҳамин худашона настрой карда набиёянд ба инҷа, чунки вақте ки инҷа омадан агар бисёр рӯафзода мешаванд. Ман одамое медонам ки якум бор омада тавба кардагӣ ки ман дигар Корея намебиём, кори сабук нест. албатта маошашам хеле ки шумо тасаввур мекунед он хел нест, ёфтан мумкин, аммо ин хел нест. хайр, барои суҳбат қайҷон ташаккур. Мана агар ин суҳбати мо агар ба тамошобинон ягон манфиат овард, бо иншоаллоҳ дар оянда шумо ҳаминҷо бошед, боз суҳбат. Саломат бошед.